гурдаҳо узви ҷуфт буда дар ковокии шикам баробари камар, яъне дар паҳлӯи муҳраҳои якум ва дуюми камар ҷой гирифтаанд. шакли онҳо лӯбиёмонанд мебошад. сохти гурда мураккаб аст. қисми даруни вай фурӯхамида буда ин ҷойро дарвозаи гурда меноманд. ба воситаи дарвозаи гурда ба вай рагҳои хуни артериалӣ медароянд ва рагҳои хуни венага аз вай мебароянд. ҳамчунин аз дарвозаи гурда нои пешобгузар мебарояд. вазни ҳар як гурда ба ҳисоби миёна 150 грамм мебошад. гурдаро кундаланг бурида ба ду тақсим намоем. он аз ду қабат, қабати моддаи қишрӣ ва қабати мағзи сафедча иборат мебошад. бофтаи гурда сохти мураккаби микроскопӣ буда аз нефронҳо ташкил ёфтааст. нефронҳои гурда тавассути капиллярҳои артериявӣ қисми моеъи хунро филтр карда ба капсулаҳои гурда мегузарад ва пешоба ҳосил менамояд. ҳосилшавии пешоба дар гурда ба ду давра тақсим мегардад. давраи аввал давраи филтркунонӣ ва он аз воҳиди пешоба ҳосилкунӣ иборат аст. дар ин ҳолат тавассути капиллярҳои артерияи нефронҳо қисми моеъи хун тоза гардида ба холигии нефрон мегузарад. суратгирии ҷараёни мазкур ба баланду паст будани фишор дар капиллярҳо вобаста аст. таркиби воҳиди пешоба ба таркиби плазмаи хун наздик буда дар он танҳо сафеда намешавад, чунки аз девори рагҳои хуни капиллярӣ сафеда филтр намегардад. дар нефронҳои одами калонсол дар натиҷаи филтршавии пасти пешоба дар як шабонарӯз ба ҳисоби миёна 100 литр воҳиди пешоба ҳосил мегардад. 98-99% он тавассути девори каналчаҳои колбашакл ба хун аз нав ҷабида мешаванд. боқимонда 1-1.5 литраш ҳамчун пешобаи туфайлӣ ба берун бароварда мешавад. нои пешобгузар аз ҷоми гурда сар шуда аз девори паси шикам ба поён фаромада ба масона ҳамроҳ мешавад. дарозии нои пешобгузар ба ҳисоби миёна 30 сантиметр буда пешобаи дар гурда ҳосилшуда ба воситаи нои пешобгузар ба масона мунтазам мерезад. дар сатҳи устухони кост ҷой гирифта, масона ҳаҷмаш дар одами калонсол